Lexus IS 250, соли барориш 2006. Мошин вагони, дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ин қафош ба чор парроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, оиначош электроника, коробкаҳош автомат, дӯстон, коробкаш автомат Титроник, дута сиденияҳои пеш обогрев сиденья, ман инҷа CD плеер дорад, ҳама наворотош ҳаст. Калита стоп старт, мультирӯл, рӯлош лифт. Ай пробегаш номаълум, нафаҳмидем. Ин ҳолати салони мошин, сиденияҳош кожаный, боз сиденияҳо лифт, дӯстон, мана. Инҷа люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Чорни кожа. Мотор 2.5, сӯзишвориш бензин. Ман ин ҳолати мотори мошин, дӯстон. Ҳай ин мошино вагони, расходаш номаълум оле. Нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 960 00 07, 92 722 77 74. Opel Бечке, соли барориш 99. Ҳама навороташ ҳаст, бисосиям. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ин оиначаҳои пеш электроника, ду электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, пробег ай пробегаш маълум не, дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин. Ин мошин ҳоли газам дидагиш не, гуфтасиям. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Сиденияш лаҳтагин, дӯстон. Мотор 1.6, Экотек, сӯзишвориш бензин, дӯстон. Ҳоли ягон бор газ шинондагӣ не. Расход чандта? Расходаш номаълум, гуфтасиям. Ман ин ҳолати мотори мошин, дӯстон, мана. Нархи мошин 42 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 996 55 99. Toyota Camry, соли барориш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, Титроник, ва инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, пробег 138 000 километр пробег, дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.4, сӯзишвориш бензин. Расходаш 10 та ва 100 та, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 92 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 775 20 56. Opel Ashke соли барориш 2008. Мошин вагон дӯстон, ман ин намуди берунаи мошин. Ин бевандус будааст. Бисёри инҳо вандусдор мешавад дӯстон. Ин бевандусаш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон ду электропакет, ойначаҳои пешшам электроника, коробкаш механик, инҷа CD-плеер дорад, центр замок, пробег 172 000 километр пробег. Рӯлош лифт дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин. Ҳолати салони қафои мошин, сиденияш латтагин, ин шторкаҳои қафош. Ҳолаташ хуб. Баъди вагон накун, ҳолаташ хуб. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10 та газ киди 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 58 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 46 10. BMW Қош соли барориш 2008. Мошин вагон дӯстон, 4 патроникҳои пеш. Ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. 4 патроникҳои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ойначаҳош электроника, коробкаш автомат робот дӯстон, бортош компютер, климат контрол, мултирол, ҳама наворотҳои ин замона, центр замок, пробегаш 342 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Сиденияш кожаный ҳам дӯстон. Мотор 2.8 сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Расходаш 11 литрда 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Газам мешинад дӯстон ин моторбе. Нархи мошин 130 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 606 20 02.